Ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсое ки ҳаррӯза наворҳои моро тамошо мекунед. Ҳама каса як бор дигар хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 14 мошини фурӯшӣ дорем ки пешкаши шумо мекунем. Мошинои хубанд бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. боварӣ дорам бародар навора то охира тамошо кун. Мошини дилхоҳ тамёвӣ ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед бародаро ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Зинда бошен дӯстон. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Opel Astra F ки соли барориш 1996 кузуфи хетчбекай. мотори 1.6 литрай, сӯзешворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбинӣ нест, фақат мешини ҳайш мекунӣ гуфтай. фавран фурӯхта мешавад, маълумоти бештар нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад бародаро. 26500 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 272 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, бо муомила дора, камтар арзонш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Lada Priora соли барориш 2010 сол, мотори 1.6 литр, сӯзешворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш тонировка, документ хеле дига дора, кондитсионер дора, 4 электропакет дора, ҳамаш кор мекунад гуфтай. мошин задагӣ пусидагӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 35000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 359000 рубл мешавад бародаро. харидор аниқ боша гуфтай, муомила дора, ба арзонш мекунем. али шам мешавад гуфтай, ягон намуд мошин қади вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунен. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1994 кузуфи седан, мотори 1.6 литр, сӯзешворӣ бошад гази бензин, коробкаш механика. мошин мега тозаи задагӣ пусидагӣ надора, 4 баллони нав дора, чашкёш варид надора. мошин полни гуфтай 97 кадагай. фавран фурӯхта мешавад, срочно сум дар курай. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 19000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 195000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, биёи найпеш муомила дора, бо арзонш мекунем. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародарои мошин хар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 5 серия соли барориш 1998, мотор 2.3 литр, сӯзешворӣ бошад бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагира нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дора, фавран фурӯхта мешавад гуфтай, 34000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 349000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, марҳамат, занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. лайкгузориро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Daewoo Nexi соли барориш 1996 кузуфи седан, мотори 1.6 литр, сӯзешворӣ бошад бензина газ, коробкаш механика. мошин нахадуяй мега документош буд шидагай, акилометри нав дора, баллонош созай, срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дора, 15000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 154000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, биёи найпеш бо муомила дора, арзонш мекунем. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Starex соли барориш 2000 сол, кузуфи минивен, объем мотор бошад 2 литрай, сӯзешворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. мошина гуфтай, моторш простояй, ҳолати мошин хубай, мотор, коробкаш 100%, хадавоишам тӯбчай, 4 баллони нав дора, акилометршам навай, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора бародаро, 38000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 38000 390000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай, биёи найпеш бо муомила дора, арзонш мекунем. барои маълумоти иловагӣ марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Daewoo Lacetti соли барориш 2006 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газаи бародаро коробкааш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш ҳуҷҷатош тамом шудагиай срочно сум дар корай ба ҳамин сабаб мефурӯшумша маълумоти бештар нависондагӣ нест айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора 25500 сомон бародаро нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 262 000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай биёен камтарак муомила дора арзонш мекунем фақат харидори аниқ занг бизан гуфтай беҳуда занг назанин барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Hyundai Sonata соли барориш 2004 сол объем мотор боша 2 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкааш механика мошина гуфтай коробкааш моторш 100% мошин умуман гуфтай дуд намекуна масъалаш навай алиш кардагием документош яксола ҳастай нав кардем гуфтай срочно сум дар кора фурӯхта мешава мошина айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дора 24 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 246 000 рубл мешава бародаро харидор аниқ боша гуфтай биёин ай пеш бо муомила дора арзон мекунемша алиш ҳам мешава гуфтай ба ягон намуд мошин мақсад вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунем болои шава сум метем ё ки болои сум метен вариантҳо ҳам хеле боша гуфтай пешниҳод кунем барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо бародаро ВАЗ 21099 соли барориш 2004 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газ коробкааш механика мошин дар ҳолати хубай мега соҳибаш чехолша нав кардагӣ губкават кардагиай мошин даро сентр замок пунқати кор мекунанд моторш боли мени кор мекунад як ҳалсават кардан дар корай тамом гуфтай фавран фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора 7800 сомон нархш кадаик бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 80 000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай бо муомила мекунем арзон мешава барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Daewoo Nexi соли барориш 1995 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензина газ коробкааш механика мошин нахадуя мега мотор зур балоношам зурай техас мотор дора тагош варид надора фавран фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дора бародаро 9000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 92 000 рубл мешава харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш муомила дора бо арзонаш мекунем барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро марҳамат дар хиди соҳиби мошин дарёфт кунед Daewoo Lacetti соли барориш 2008 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкааш механика мошин дар ҳолати хуб мебоша гуфтай кондитсионер пешгаш 100% кор мекуна документош то моҳи январи 2023 ҳастай срочно сум дар корай фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар шаҳри бохтар қарор дора 35 000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 359 000 рубл мешава бародаро харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешава барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро марҳамат дар хиди соҳиби мошин дарёфт кунед Volkswagen Passat соли барориш 1999 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газай бародаро коробкааш механика мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дора 4 балони нав дора аккумулятори нав дора документош яксола ҳастай фавран фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе 25 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 257 000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора савдо мешава алиш ҳам мешава гуфтай ба ягон намуд мошин вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Lexus GS соли барориш 1996 объем мотор боша 2.5 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкааш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора танировка дора гуфтай фавран фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора 33 000 сомон бародаро нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 339 000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфтай занг занен биёин ай пеш муомила дора бо арзонаш мекунем барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтаро хиди соҳиби мошин дарёфт кунед
Toyota RAV4 соли барори 1698 объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холия, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега балонош навай фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нест, айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 35 000 сомон нархш када бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 359 000 рубл мешавад. Харидори аниқ боша гуфта биёед айпеш муомила дора бо арзонош мекунем. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед бародаро ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда ва сарбаланд бошен. дастгирии моро бародаро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен, худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. то навори оянда хайр.